рафтем ислам, биё дар стойка меҷангем. Ин бокс нест, ин ММА аст бародар. аммо ту чунон меафтӣ гӯё ки ин бокс аст. мебинем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. инак оғоз мекунем ки савол дорад. аз чемпион Ислам Махачев оғоз кардан мехостум дар медиа конференция. ислам, дар медиа конференция ту гуфтӣ медонистӣ ки дер ё зуд бо Дастин вомехӯрӣ, лекин карьераи ӯро ба назар гирифта, ту ӯро аз рақибони пешинаи худ дида чӣ гуна баҳо медиҳӣ? салом бачаҳо. медонӣ, ростига ман боварӣ дорам ки айни замон беҳтарин ҷанговар дар ҷаҳонам. барои ҳамин ин шаби бад барои Дастин мешавад. ӯ доимо бо гӯштингирҳо проблемаҳои ҷиддӣ дорад ва ман ба ӯ проблема месозам. дар медиа конференция ӯ гуфт ки ба манаҳи ту расидан ба ӯ басанда аст ва боз оиди гильотина. ту рӯзи якшанбе аз Дастин чӣ интизорӣ? албатта ман Дастинро эҳтиром мекунам, лекин вақте ки ӯ бо гӯштингирҳои сатҳи баланд меҷангад ки греплинги хуб доранд, ӯ доимо бо мушкилиҳо рӯбарӯ мешавад. агар ман, Ҳабиб ва Оливера намебудем, пас ӯ чемпион шуда метавонист ва ҳатто дили ман ба ӯ месӯзад. аммо вақте ки ӯ бо гӯштингирҳо ва греплерҳои хуб вомехӯрад, ӯ доимо як проблема дорад. савол ба Дастин. ту барои камарбанди муваққатӣ, камарбанди доимӣ ва БМФ ҷангидаӣ. акнун ту бо шахсе меҷангӣ ки худро беҳтарин дар ҷаҳон мешуморад. ин ҷанг аз пешина ҷангҳо чӣ фарқият дорад? ман бозӣ карданӣ нестам. ман беҳтарин ҷангвари паунфу паунро шикаст доданиам ва чемпиони доимӣ шудан мехоҳам. ана ин ҷанг барои ман чӣ маъно дорад ва таърихи худро тағйир додан мехоҳам. ӯ худро беҳтарин ҷангвар дар ҷаҳон мешуморад. оё ту боварӣ дорӣ ки ӯ беҳтарин дар ҷаҳон аст? рӯзи якшанбе мефаҳмем, лекин якум рақами паунфу паунд чемпиони ҷаҳон ҳамин гуна менамояд. лекин мо ин чизро мефаҳмем, ман ин чизро месанҷам. боз як савол. дар медиа конференция ту стили худро куштан ё ин ки мурдан шаҳр додӣ. оё ба фикри ту Ислам низ чунин феъл дорад, ки ӯ низ чунин ҷангида метавонад? ӯ малакаҳои хуб дорад ва муҳорибаҳоро фавран ба анҷом мерасонад, сабмишинҳо, нокаутҳо, лекин ин муҳориба то қарори довара намеравад, 25 дақиқа идома намедиҳад. як той аз мо рӯзи якшанбе сахт меафтад ва ман бо шодӣ мебарам ва мефаҳмам ки кӣ меафтад. Ислам, Дастин доимо мегӯяд ки гильотина гузарониданро дӯст медорад. оё ту ният надорӣ ки рӯзи якшанбе худи ӯро дар гильотина қапӣ? бале, маҷбур мешавам, чунки гильотина ӯ на он қадар хуб менамояд. ӯ доимо гильотина мегузаронад ва баъд оиди гильотина шӯхӣ мекунад. ман бояд ба ӯ нишон диҳам ки чӣ гуна гильотинаро дуруст гузаронидан дар кор. савол ба Дастин Порье. ту дирӯз гуфтӣ ки ин 25 дақиқае ҳаст ки таърихи худро ҷамъбаст кардан мехоҳӣ. гӯй ки ту ин корро чӣ гуна кардан мехостӣ? бо тариқи нокаут, сабмишин ё ин ки 25 дақиқа бо бартарӣ? ман рӯзи якшанбе ӯро ба нокаут равон мекунам. ман ӯро ба хоб равон мекунам. ту чӣ Ислам? ту чӣ гуна камарбандро ҳимоя кардан ва Дастин Порьеро шикаст додан мехостӣ? эй, ӯ чӣ гуна нияти маро ба нокаут равон кардан дорад, дар ҳоле ки чанд муддат пеш ӯ оиди ба анҷом расонидани карьерааш гап зада буд.
яъне чӣ гуна ӯ маро шикаст додан мехоҳад вақте ки дар фикри карьераи худро ба анҷом расонидан аст. Дили ман ба ӯ месӯзад. Дастин, ин суханҳоро чӣ гуна шарҳ медиҳӣ? ин охирон шанси ӯст, шояд охирон муҳорибаи ӯ. оё ин фикри хуб аст пеш аз ҷанг? ман рӯзи якшанбе ин ҷангро аз дастони ту мегирам бародар. ислам, дар медиа конференция ту гуфтӣ ки на Дастин на мураббии ӯ боварӣ надоранд ки ғолиб мешаванд. ту аз ӯ чӣ шунидӣ ки чунин қарор баровардӣ? гӯш кун, ман рости гапро гуфтам. ӯ доимо худро зидди зарбазанҳо хуб нишон медиҳад. зидди Конор, Чендлер ва боз ягон каси дигар ки зарбазан аст. лекин вақте ки ӯ бо гӯштингирҳо вомехӯрад, ӯ доимо проблема пайдо мекунад. барои ҳамин ӯ ба ғалаба боварӣ надорад. бигзор ки мураббиашро гӯш карда бо ман зарбазанӣ кунад. чӣ гуна ки ба ӯ маслиҳат додам. рафтем Ислам, биё дар стойка меҷангем. ин бокс нест, ин ММА аст бародар. аммо ту чунон меафтӣ гӯё ки ин бокс аст. мебинем. агар ту таслим нашавӣ, пас ба хоб меравӣ. савол ба Ислам. дар ҷангҳои охири ту зидди Волкановский ва дар ин муҳориба зидди Дастин Порье. чунин ҳиссиёт ҳаст гӯё ки ҳама мехоҳанд ки андердог ғолиб шавад. гӯй ки нақши бадкирдориро ба худ гирифтан ва ҳамаро ғамгин кардан чӣ гуна аст? гӯш кун, ба ман фарқ надорад ки ман зидди кӣ мебаром, Дастин, Волк ё боз ягон каси дигар. ман боз чандин солҳо чемпион мемонам. савол ба Ислам. дирӯз тамоми интернет гуфтанд ки ту дар пояд захм дорӣ. гӯй ки ту 100% солимӣ? чунки Дастин Бенуа Сенденеро зуд шикаст дод ки ӯ низ чунин захм дошт. хавотир нашавед бачаҳо, ман лагери тамринии хуб доштам. маро ягон чиз нороҳат намекунад ва рӯзи якшанбе ман 100% тайёр мешам.